ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. дар студия Саид Аҳмадзода, Шукрона. қарори раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи даъват намудани иҷлосияи дуюми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум мутобиқи моддаи 52 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва моддаи 24 Қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунам. иҷлосияи дуюми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум 13 майи соли 2025 соати 10 дар шаҳри Душанбе даъват карда шавад. раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Рустамӣ Эмомалӣ. дар бораи иҷлосияи дуюми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум иҷлосияи дуюми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум 13 майи соли 2025 соати 10 дар толори иҷлосияи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. аъзои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон 12 майи соли 2025 соати 9 то соати 5 ташкили дастгоҳи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта мешавад. телефонҳо 221 98 35 223 19 48. идомаи ахбор. роғун корзору нангу номус ва ҷабҳаи бузурги созандагист. ба тагиди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон, роғун на танҳо манбаи нуру рӯшноӣ, балки санги макаки номуси миллӣ, шарти иқтидору пойдоии давлат ва омили асосии таъмини амнияти миллӣ ва давлат. ҳамин аст назми устувору қавӣ ва матинадагист ки дар тамоми сохтмон тибқи нақшаҳои пешбинидида ҷараён. таваҷҷӯҳ кунед ба гӯши корони мо аз ҷарояни ин иншоот аср. нерӯгоҳи барқи оброн манбаи ободӣ раф ифтихор ва шоистаи маҷик дар ин корномус бунёдкориҳо нақша ва бо қавии сохтмончиён идома доранд. корҳои сохтмон асылгарӣ дар ин шоили рост ва чапи нигоҳ, бинои трансформатор, толори мошинҳо, нақбҳои сементасионӣ соҳили чап, сохтмони сарбаз, ядрои сарбозӣ ва ғайраҳо хуруш давом дошта, муҳандисону сохтмончиён аз техникаи зарурӣ истифода мебаранд. аз он ки ин нерӯгоҳ ба ояндаи дурахшони ватан, рушди босуботи иқтисодӣ ва зиндагии шоистаи аҳолии кишвар мусоидат хоҳад кард, анҷоми босифати корҳо пайваста зери назорат аст. имрӯзҳо дар иншоот нерӯгоҳи барқии оби роғун дар ҳама қидаҳои корӣ, корҳои сохтмонӣ бо як ҷӯшу хуруш дар як сатҳи баланд идома ёфта истодааст. аз он ҷумла дар сарбанди ҳамин нерӯгоҳи барқии оби роғун ки ҳоло мо дар инҷо қарор дорем, дар инҷа хобондани маводҳои хокию сангӣ дар ҳама зонаҳо, зиёда аз 5 зонаҳо ки ҳар як зонаҳо маводҳо ва хосиятҳои хобондани худро дорад. зонаи ядро ки мо дар инҷо қарор дорем, дар инҷа хобондани маводҳои гилхоҳӣ рафта истодааст ки ин мавод таҳти назорати доимии гурӯҳи намояндаи фармоишгар қарор дорад ва мо ҳаррӯза аз рафти корҳо шинос мешавем ва ба рафти корҳои иҷрошуда тибқи шартҳои техникӣ, тибқи стандартҳои байналмилалӣ ки корҳои сохтмонӣ ҳоло ки ба ҳамин стандартҳои байналмилалӣ рафта истодааст, агар ин корҳои сохтмонӣ ба стандартҳо агар ҷавобгӯ бошад, мо баҳогузорӣ менамоем. иҷрои корҳои сохтмону василгарӣ дар иншооти соҳили рост аз тарафи пудратчии лоти 3 ширкати ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷик гидроэлектромонтаж тибқи барномаҳои корӣ идома доранд. лоиҳаҳои иншооти соҳили рост аз тарафи ширкати лоиҳакашии эфри ҷумҳурии Швейтсария таҳия гашта, аз ҷониби намояндаи фармоишгар ширкати Tractebel Electroconsult баҳогузорӣ шуда истодааст. дар нақби сохтмони қабати 4 ST4 корҳои нақбканӣ ва мустаҳкамкунӣ муваққатӣ пурра ба анҷом расида, корҳои бетони конструктивӣ ва иҷрои корҳои рӯйпӯшнамоӣ бо оҳанфузулот дар арафаи анҷомёбист. айни замон иҷрои корҳои бетонгирӣ ва мустаҳкамкунии баромадгоҳи нақби сохтмонии ST4 идома дорад.
وقتی که دو آهنپاره دیوارهای دروازها با همدیگر وصل کرده شد، بین دو آهنپاره کارهای کفشگری سر بشود. بعد تمام شدن کارهای کفشگری و همون نقشه که باید با گروه های بلوک هایی که تمام شدن، ما گروهی آزمایشگاه را دعوت میکنیم که گروه آزمایشگاه آمدن درزهای کفشگری این درزهای آهنپاره را تفتیش میکند. بعدی تفتیش کردن یگان کمبوده باشد اصلاح کرده می شود، اجازت داده می شود برای کارهای بتوانیدی پسی آهنپاره ها. باعث افتخار است که در چنین انشاءات عصر کار و فعالیت کرده ایستاده‌ایم و از روی نقشه و چاره‌بینی‌های حکومت جمهوری تاجیکستان کار و فعالیت کاری همین نقبی استیج 4 از روی نقشه به اتمام رسیده ایستاده است. ما همین کار رو کوشش کرده ایستاده‌ایم که در مدتی مهلتی هم معین شده به اتمام رسانیم. بنیادکاران نیروگاه برق آبی روغون اجرای کارهای مستحکم کنی نشابی‌های برآمدگاه نقب‌های آپارتو در سطح بالایی آبانبار و نقب‌های آپارتوی سطح بالایی با نظر داشت کارهای وصل و نصب کنی را ادامه داده. در نقب نقلیاتی T39 کارهای نقب کنی و مستحکم کنی موقتی در عرفه انجامیابی بوده. در انشاءات مذکور بتونگیری کنستروکتیوی به انجام رسانیده می شود. در نقب‌های سیمنتاسیونی طرف راستی نیروگاه برقی آبی روغون که شمارهشون به 6 عدد برابر است، طبق نقشه معین کارهای ساختمانی از جمله کارهای بتونگیری، سیمنتاسیای پرده آببند، نقب کنی و مستحکم کنی موقتی سامان داده می شوند. عیناً همین حال در انشاءات ساحل چپی نیروگاه برق آبی روغون به نظر می رسد. کارهای ساختمان و وصلگری را در این قسمت کارخانه‌های قدرتی امزه شهری نورک و آریانا طبق برنامه‌های کاری اجرا می‌کنند. لایحه‌های انشاءات ساحل چپ از طرف شرکت لایحه‌کشی افری جمهوری شویتزاریا تهیه گشته، از طرف نماینده فرمایشگر شرکت ترکتیبل الکتروکانسالت بهاگذاری شده ایستاده است. باید گفت که بنیاد نیروگاه برق آبی روغون هدف اساسی و افضلیتناک سیاست انرژتیکی حکومت جمهوری تاجیکستان میباشد. از این رو انجام کارها در همه قطعه‌های انشاءات به طور شبانه روزی صورت میگیرند. لازم به یادآوری است که امروزها ساختمانچیان نیروگاه برق آبی روغون را دستگیری‌های پیوسته بنیادگذاری روغون، پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان روح و الهام تازه میبخشد و شجاعت و متانت به همتای آنها در این انشاءات بزرگ انرژتیکی نظیر ندارد. تشبس‌های سازنده، اقدام‌های نجیب هر فرد با آر و ناموس وطندوست بابت سهمگیری در بنیاد نیروگاه امروز به نتیجه‌های دلخواه باعث شده است. بنیاد نیروگاه برق آبی روغون ارمان ملت ماست و امروز هر فرد خودشناس و خودآگاه با استفاده از سیاست خردمندانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان همه عزم و تلاش خود را بهر نائل شدن به هدف‌های سازنده روانه نموده است. کارگران و متخصصان اول خصوص جوانان با میل و رغبت تام کارهای ساختمان و وصلگری را انجام می‌دهند و خوب درک و احساس می‌نمایند که هر قدر این انشاءات زودتر و خوش صفت به انجام رسد، همان قدر سطح و صفت روزگار و زندگی خود و هموطنان بهتر و تاجیکستان پیشرفت و آبادتر خواهد شد. با مقصد اجرای دستور سپارش‌های رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی وابسته به رشد استوار انفراساختور و تامین ساکنان پایتخت با خدمت‌رسانی‌های نقلیات جمعیتی نوی معاصر از جمله مترو، وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان شروع از سال 2021 گفت و شنید را با اسکیموبان کره و راه آهن ملی کره بهر تطبیق لایحه ساختمان مترو آغاز نموده بود. در شهر دوشنبه نتیجه مرحله دوم لایحه پیش از اساسناکنی تکنیکی اقتصادی ساختمان مترو در شهر دوشنبه جنببست کرده شد. همکاران ما معلوماتی بیشتر می‌دهند. رابطه و گفت‌وشنیدهای تاجیکستان و کره نشان داد که 4 سال اخیر همکاری‌ها در سمت تطبیق لایحه‌ها در ساحه راه و نقلیات تحکیم بخشیده شده. نتیجه سازشنامه‌های وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان با اکسیم بانک کره و راه آهن ملی کره در سال 2024 مثبت ارزیابی گردید. آن زمان تاجیکستان و کره 4 لایحه را در سمت راه و نقلیات تطبیق نموده ایستاده است. یکی از این لایحه‌ها که به ساختار ترکیبی انفراساختار نقلیاتی تکانی تازه می‌بخشد، این انجام لایحه پیش از اساسناکنی تکنیکی اقتصادی ساختمان مترو در شهر دوشنبه میباشد.
бо мақсади татбиқи лоиҳаи мазкур 14 марти соли 2022 байни вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон ва ширкати роҳи оҳани миллии Корея ёддошти тафоҳум оид ба омӯзиши имкониятҳои сохтмони метро дар шаҳри Душанбе ба имзо расонида шуд. дар асоси ин санад ҷонибҳо марҳилаи якуми омӯзиши лоиҳаи мазкурро дар соли 2023 амалӣ намуданд. дар ин марҳила танҳо ҷанбаҳои ташкилию ҳуқуқӣ ва қисман нишондиҳандаҳои иқтисодии он мавриди омӯзиши мутахассисони ду кишвар қарор дода шуд. зимнан ҷонибҳо барои татбиқи минбаъдаи лоиҳаи мазкур корбариро идома дода моҳи сентябри соли 2024 марҳилаи дуюми лоиҳаи пеш аз асоснокунии техникӣ иқтисодии сохтмони метро дар шаҳри Душанберо оғоз намуданд ки имрӯз натиҷаи он ҷамъбаст карда шуд. дар ин марҳила ҷонибҳо омӯзиши амиқ ва таҳлили пурраи ҷанбаҳои ҳуқуқӣ, техникӣ ва иқтисодии лоиҳа, арзиши пешакии он, имконияти сохтмони навҳои метро, шумораи истгоҳҳо, инчунин муҳлати татбиқ ва марҳилаҳои баъдии лоиҳаро ба роҳ монданд. барои татбиқи ин марҳила ҳайати мутахассисони ду кишвар якчанд маротиб вохӯриҳои ҳузурӣ ва маҷозӣ баргузор намуда тамоми ҷанбаҳои пешакии техникию иқтисодии лоиҳаро дида баромаданд. дар рафти ин вохӯриҳо муҳандисони ширкати Дейхан консултант ба мутахассисони тоҷик навъи метрои сабукро ки он аз ду қатора иборат буд тавсия доданд ки тибқи иттилои ҷониби Корея ин навъи метро аз нигоҳи истифодабарӣ ва арзиш барои ҷумҳурии Тоҷикистон муносиб мебошад. дарозии масири интихобшудаи лоиҳа 10.4 километрро ташкил намуда дар он ҷониби Корея 7 истгоҳ пешниҳод намудааст. 17 марти соли 2025 мутахассисони ширкати татбиқкунандаи лоиҳа ширкати Дейхан консултанти Корея барои лоиҳакашӣ ва наворбардорӣ намудани масири роҳи лоиҳа ба шаҳри Душанбе ташриф оварда масъалаҳои ҷанбаи техникии лоиҳаро аз ҷумла кам намудани шумораи истгоҳҳо аз 7 то ба 6 ба инобат гирифтани суръати афзоиши аҳолӣ ва рушди минбаъдаи низоми метро дар шаҳри Душанбе пешбинӣ намудани шумораи вагонҳоро аз 2 то ба 5 ҳангоми лоиҳакашии депо ва истгоҳҳо баррасӣ намуданд. мақсад аз зиёд намудани шумораи вагонҳо ин дар сурати зиёд шудани талаботи аҳолӣ ба ин нави хизматрасонӣ бе ба роҳ мондани корҳои сохтмонӣ дар истгоҳҳо ва депо мебошад. зимни шарҳи натиҷаҳои гузориши ниҳоии марҳилаи дуюми лоиҳа, шарҳи умумии лоиҳа, пешгӯии талабот ба нақлиёт, ба нақшагирии хатсайр, нақшаи идоракунии ҳаракати қатораҳо, ба нақшагирии объектҳои нақлиёти роҳи оҳани шаҳрӣ, хароҷоти тиҷорат ва таҳлили иқтисодӣ пешниҳод карда шуд. дар кори ҷаласа ҷиҳати омода намудани мутахассисони тоҷик дар Корея барои истифода, таъмир ва идора намудани техника, технология ва дигар таҷҳизоте ки дар системаи метро истифода мешаванд, ташкили курсҳои омӯзишӣ ва таҷрибаомӯзӣ дар доираи лоиҳаи алоҳида ва ё ин ки дар доираи лоиҳаи асоснокунии техникии иқтисодӣ низ баррасӣ гардид. иттилоъ дода шуд ки ҷониби Корея низ барои татбиқи ин лоиҳа сохтмон ва бунёди метро дар шаҳри Душанбе ҳавасманд буда онро дар рӯйхати лоиҳаҳои афзалиятнок ворид намудааст ва муҳлати татбиқи марҳилаи якуми сохтмони метроро ки тибқи нақша солҳои 2028-2033 пешбинӣ шудааст ба таъхир андохтанӣ нест. дар зарфи солҳои соҳиби истиқлолӣ чун дигар бахшу соҳаҳо соҳаи маориф низ дар заминаи таваҷҷӯҳи ҳамешагии ҳукумати мамлакат ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. дар ноҳияи Қубодиён бунёди муассисаҳои нави таълимӣ ва кӯдакистонҳо дар асоси нақшаҳои мушаххас роҳандозӣ шуда корҳои сохтмонӣ бо сифати хуб ва ҷавобгӯй ба талабот анҷом дода мешавад. тафсилоти бештар дар гузориши Самандаршоӣ ва Искандари Саид. дар заминаи тадбирҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни пурифтихори миллӣ дар ноҳияи Қубодиён бунёди 158 иншооти муҳими хуҷагии халқ ба нақша гирифта шуда то имрӯз 130 тои он ба истифода дода шудааст ва ин раванд бо саҳмгузории ҳукумати мамлакат ва сокинону соҳибкорон вусъати тоза дорад. таъмини хизматчиёни давлатӣ бо манзили зист яке аз иқдомҳои навбатӣ бахшида ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба шумор рафта бунёди бинои наву замонавӣ бо фарогирии 45 оилаи кормандон имрӯзҳо ба анҷом расонида шуда корҳои васлу насби таҷҳизоти зарурии рӯзгордорӣ дар он идома дорад. бинои хуштарри истиқоматӣ бо маблағгузории дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида корҳои сохтмонии он бо сатҳу сифати баланд анҷом дода шудааст. соласол бо афзун гардидани шумораи аҳолӣ талабот ба муассисаҳои таълимӣ ва томактабӣ зиёд гардида бо назардошти ин дар ноҳияи Қубодиён сохтмони кӯдакистон ва бинову синфхонаҳои
иловагӣ бештар ба роҳ монда мешавад. бо иқдоми соҳибкори ватанӣ аз деҳаи саридижи ҷамоати деҳоти Кайқубод Фарҳод Зиёев муассисаи томактабии Сеошиёна бо фарогирии 500 нафар кӯдак барои таълиму тарбия бунёд гардидааст ки то соли нави таҳсил мавриди баҳрабардорӣ қарор хоҳад гирифт. бино бо назардошти шароити беҳтари таълиму тарбия бунёд ёфта ҳамзамон бо маркази гармидиҳии ягона пайваст мегардад ки дар фасли сардии сол ҳарорати синфхонаҳо мӯътадил нигоҳ дошта мешавад. мавриди зикр аст ки бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои ҳукумати мамлакат барои насли наврас шароити таълиму тарбия беҳтар гашта муассисаҳои томактабӣ бо тамоми лавозимот ва ашёи хониш таъмин мебошанд. баҳри баландбардоштани дониши зеҳнии тарбиятгирандагон дар муассисаи томактабии рақами 1 ноҳия мураббияҳои бо таҷриба ҷалб шуда ҳамарӯза бо кӯдакон машғулиятҳои гуногуни шавқовар мегузаронанд. рушди босуботи соҳаи илму маориф аз таъмини шароити созгор дар ин самт вобастагӣ зиёд дошта бо мақсади бартараф намудани мушкилоти ҷойи нишаст дар назди муассисаҳои таълимӣ бунёди бинову синфхонаҳои иловагӣ ҳамасола ба роҳ монда мешавад. ишкале ки пешвои муаззами миллат дар паёми навбатии худ дар бораи зиёд намудани муассисаҳои томактабӣ ишора намуда буд. аллакай ин тадбир дар муассисаҳои таълимии ноҳияи қубодиён амалӣ гардида истодааст. аз тарафи соҳибкорони банангу баномуси ноҳияи қубодиён ишкале ки мо дидем дар назди муассисаи таҳсилоти миёнави рақами 11 як бинои сеошиёна барои 500 ҷой муассисаи таҳсилоти томактабӣ аллакай ба итмом расидааст. дар рӯзи ҷашни истиқлолияти давлати азизамон ба истифода дода мешавад. дар ин раванд бо саҳми соҳибкори маҳаллӣ Нозим Меликов дар назди муассисаи таълимии рақами 51 бинои иловагии Сеошиёна иборат аз 24 синфхона, таҳхона, толори варзишӣ, маҷлисгоҳ, ошхона ва китобхона сохтмонаш идома дошта бо бунёди он 1400 нафар хонанда дар дубаст ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. ҳамзамон бо мақсади фароҳамсозии шароит барои таълимгирандагони муассисаи таълимии рақами 19 сокинони деҳаҳои Сангоба ва Бобоҷон Ғафурови ҷамоати деҳоти Носири Хусрави ноҳия дар ҳамбастагӣ бинои иловагии дуошиёнаи таълимиро бунёд намуданд ки барои 300 нафар хонанда равона гардидааст. корҳои сохтмонии бино ба анҷом расида дар соли таҳсили 2025-2026 мавриди истифода қарор дода мешавад. дар назди дигар муассисаҳои таълимии ноҳия бошад бунёди чунин синфхонаҳои иловагӣ аз ҷониби сокинону соҳибкорон идома дошта мақсад аст то таҷлили ҷашни истиқлоли давлатӣ пурра ба истифода дода шаванд. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи Қубодиён, Ахбор. бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоиду беҳтар барои илмомӯзии наврасону ҷавонон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бунёди 70 муассисаи таълимӣ, биноҳои иловагӣ ва 60 кӯдакистони наву замонавӣ ба нақша гирифта шудааст. шумораи зиёди иншооти соҳаи маориф дар деҳаи вилоят бунёд карда мешавад. маълумоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бунёди иншооти гуногун бо маром идома дорад ки дар ин росто таваҷҷӯҳи мақомоти маҳал ба сохтмони мактабу кӯдакистонҳои замонавӣ бештар аст, хоса дар деҳоти вилоят. ин ҳам ба он хотир аст ки дар муассисаҳои таълимӣ мушкилоти норасоии ҷойи нишаст куллан бартараф ва ҳамзамон ҳамаи кӯдакон ба зинаи таҳсилоти томактабӣ фаро гирифта шаванд. ҳамакнун аз ҳисоби буҷети давлатӣ ва саҳмгузории соҳибкорони ҳимматбаланд дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бунёди бештар аз 100 иншооти соҳаи маориф аз ҷумла сохта ба истифода додани 70 мактабу биноҳои иловагии таълимӣ ва 60 кӯдакистон ба нақша гирифта шудааст. ин тадбири муҳим бо мақсади рушди бонизоми соҳаи маориф аз ҷумла ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоиду беҳтар барои илмомӯзии наврасону ҷавонон ки дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумат яке аз самтҳои афзалиятнок ба ҳисоб меравад амалӣ мегардад. аз ин нишондиҳанда 51 бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва 6 кӯдакистон аз ҷониби идораи сохтмони асосии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд бунёд карда мешавад. ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби идораи сохтмони асосии вилояти Суғд дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Панҷакен, Истаравшан, Конибодом, Бобоҷон Ғафуров, Ашт, Маҳчо ва Айнӣ корҳои сохтмонӣ дар 16 иншооти соҳаи маориф бо маром идома дорад. аз ҷумла дар шаҳри Панҷакен 4 муассисаи таълимӣ
به استفاده داده می شود که در مجموع برای 2040 خواننده در یک بست شرایطی مشاهده علم آموزی فراهم می آید. бештари кӯдакистонҳо дар деҳот сохта ба истифода дода мешаванд. дар оғози соли равон дар деҳаи сангистони ноҳияи айнӣ бо фармоиши идораи сохтмони асосии вилояти соғд ба бунёди кӯдакистони замонавӣ асос гузошта шуд ва инак давоми 5 моҳ мешавад ки дар иншооти мазкур тадбирҳои созандагӣ бо маром идома дорад. бинои кӯдакистон аз ду ошиёна иборат буда тибқи нақша моҳи сентябри соли равон ба истифода дода мешавад. ҳамзамон дар дигар деҳаҳои ноҳияи айнӣ бунёди бинои мактабу кӯдакистонҳои замонавӣ ба нақша гирифта шудааст. در ناحیه عینی ساختمان بینای ایلاوگی مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 10 جماعت دهاتی اورمیتان ادامه دارد. انشاءات از دو آشیانه عبارت بوده برای 480 خواننده در یک بست پیش بینی شده است. در دهه سنگیستان کودکستان زمانوی که برای تعلیم و تربیت 120 کودک در نظر است باید سالی روان به استفاده داده شود. در اساس لایحه در انشاءات ساخته شونده بنیادی تالاری ورزشی، مجلسگاه، آشخانه و جهت تامین با گرمی دهخانه های بوغی پیش بینی شده است. 90% انشاءات های ساحه معارف در دهات های دوردست بنیاد شده ایستاده است. با توجه به دستور و هدایت های سروری دولت محترم امامعلی رحمان اوید به فراگیری بیشتری کودکان به زینه تحصیلات تا مکتبی صاحبکاران همت بلند و اهالی آبادکار و سازنده شهر و ناحیه های ولایت نیز در روند بنیاد کودکستان ها سهمی ارزنده میگذارند. حالا شماره مؤسسه های تحصیلات تا مکتبی در ولایت به 284 عدد رسیده بیشتر از 47000 کودک و تعلیم و تربیت فرا گرفته شده است. با تاکید مسئولین این شماره برای به طور پره فرا گرفتن کودکان ناکفایه بوده. در ولایت تا سال 2030 با ساخته به استفاده دادن کودکستان‌های نو و زمانوی فراگیری کودکان به تحصیلات تا مکتبی به بیشتر از 50% برابر می‌گردد. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، ولایت سوخت، اخبار. بینندگان گرامی، در اینجا برنامه اطلاعاتی اخبار به انجام می‌رسد. برنامه‌های دیگری تلویزیونی تاجیکستان ادامه دارند. خیر.